машварати омӯзишӣ занони дорои маъюбиятдоштаро ки дар ҳаёти сиёсии кишвар нақши назаррас доранд аз минтақаҳои гуногуни кишвар ҷамъ овард. Чорабинии мазкур дар доираи лоиҳаи иштироки занони дорои маъюбият дар ҳаёти сиёсӣ доирӣ гашта, он бо дастгирии молиявии Abilis ва бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии занони дорои маъюбият Дурахшон, созмони занони маъюб иштирок баргузор шуд. нақши шахсони маъюбиятдошта дар ҳаёти сиёсии имрӯзаи кишвари мо бисёр назаррас аст. Агар мо аз рӯи омори расмӣ ки дар Тоҷикистон аст гап занем, ки мо гуфтем ки имрӯз зиёда аз 150 000 нафар маъюбон ба қайд гирифта шуданд, ин 2% аҳолиро ташкил мекунад ва 2% аҳолӣ ин кам нест ва албатта бисёр муҳим аст ки мо имкониятҳои баробар ба шахсони маъюбиятдошта барои иштироки фаъолона варзидан дар ҳаёти сиёсии ватанамон фароҳам оварем. дар чорабинии мазкур коршиносону мутахассисони соҳа аз дохил ва хориҷи кишвар ширкат варзида масъалаҳои гуногуни ҳаёти имрӯзаи нафарони маъюбиятдоштаро мавриди омӯзиш қарор доданд. қайд гардид ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 150 000 нафар шахсони дорои маъюбиятдошта мавҷуданд ва иштироки фаъоли онҳо дар бахшҳои гуногуни кишвар ба чашм мерасад. сокини вилояти Хатлон Ҳурматой Умарова аз хурдии орзу дошт то мисли дигар нафарон нақши худро дар пешрафти мамлакат гузорад. бо ин ҳадаф ташкилоти ҷамъиятии занони дорои маъюбият Дурахшонро таъсис дод то занони маъюбиятдоштаро ба ҳаёти имрӯзаи ҷомеа ҷалб намояд. ман дар назди худ мақсад гузоштам ки ҳар як духтари маъюб ҳуқуқи худро донад. ба ин нигоҳ накарда бояд ҳар як инсон бояд аввал дар масъалаҳои сиёсӣ иштирок кунанд. дар масъалаҳои сиёсӣ ки янги иштирок кунанд, онҳо бемалол метавонанд дар ҳар як чорабиниҳо иштирок карда онҳо ҳуқуқҳои худро медонанд. дар машварати омӯзишӣ коршиносони байналмилалӣ оид ба таҷрибаи пешрафтаи худ нақл карда изҳор намуданд ки дар ҷомеаи ҷаҳони имрӯзҳо кам нестанд занони маъюбиятдоштае ки ташаббусҳои наҷиберо рӯи кор оварданд ва ҳар як фард нообаста аз имконияти ҷисмонии худ бояд иқдомотеро барои пешрафти кишвари худ рӯи кор орад. мо имрӯз ҷамъ шудем оиди шунидани таҷрибаи давлатҳои пешрафта. дар ин ҷо ҳозир мо меҳмонон дорем аз Финляндия ва аз Белгия ва ин занон худ занони маъюбиятдошта мебошанд. яке аз онҳо Ҳелга аз Брюссел ки дар парлумони Брюссел кор мекунанд ва худ ношнаво ҳастанд. яке аз онҳо Аммо Орхонен ки дар Финляндия дар яке аз ҳизбҳо аъзои фаъол мебошанд, оиди таҷрибаҳои худ гуфта истоданд. мо метавонем гуфтанд ки барои ташкилотои мо ин яке аз якумин чорабиниҳое мебошад ки дар он муҳимияти иштирок дар ҳаёти сиёсии ҷумҳурӣ гуфта мешавад. коршиносони соҳа нақши баргузории чунин чорабиниҳоро дар баланд бардоштани мақоми зани маъюбиятдошта дар ҷомеа ва сатҳи маълумотнокии онҳо оиди масъалаҳои сиёсӣ назаррас арзёбӣ намуданд. абдувалӣ Нодирӣ, Ҳусниddин Холзода барои барномаи иттилоотии Вақт.